сехонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши мизда ҷойгир аст. Дӯстони азиз, пеши ҳукумат дар наздикиш 2 мактаб, поликлиника лаби роҳда ҷойгир аст. се хонага бо масоҳати умумии 85 метри квадратӣ, хона 3 татреза дорад. Дар ҳафтум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошшона иборат аст. хона фавран срочна фурӯхта мешавад бо нархи 430 000 сомонӣ. албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охираш 4086 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем наворе ки дар рӯи экран диден, ин навора ба мо соҳиби хона равон кардагианд. мо худамон нагирифтагием. сёмкае ки Дом Тиҷей мекунад куллан фарқ мекунад. ва дӯстони азиз, агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон.